салом, ҳар моҳ вақте ки ҳисобҳои хизматрасонии коммуналӣ меоянд, мо одатан ба ду рақам нигоҳ мекунем: об ва барқ, ва чунин менамояд, ки ин ду масъала тамоман ҷудоянд. Аммо агар ин тавр набошад чӣ? Агар ин хароҷотҳо нисбат ба он чизе, ки мо фикр мекунем, хеле зичтар ба ҳам вобаста бошанд чӣ? Биёед мефаҳмем. дар асл об ва барқ дугоникҳои сиёмӣ ҳастанд. Об ба хонаҳои мо худ аз худ намеояд. Барои расидани он насосҳо кор мекунанд ва барқ сарф мешавад. вақте ки мо оби гармро истифода мебарем, боз ҳам нерӯи барқ барои гарм кардани он лозим аст ва киловаттҳои зиёд сарф мешаванд. барои равшантар фаҳмидани ин масъала, биёед шаҳри Душанберо мисол меорем. тасаввур кунед, саҳар аст ва ҳазорҳо одамон ҳамзамон кранҳоро мекушоянд. чӣ мешавад? фишор дар тамоми системаи таъминоти об якбора паст мешавад. барои барқарор кардани он, истгоҳи насосӣ маҷбур мешавад, ки бо қувваи пурра кор кунад, ки миқдори азим барқро сарф менамояд. ин як реаксияи занҷирагӣ мебошад. ва ҷолиб он аст, ки ҳатто технологияи пешрафта мисли системаи SCADA, ки бо таври автоматикӣ таъминоти обро танзим мекунад, ҳамеша наметавонад чунин борбардориҳои баландро ҷуброн кунад, агар ҳамаи мо ба истифодаи об бо масъулияти бештар муносибат накунем. хуб, бо миқёси шаҳр фаҳмо шуд. акнун ба хонаҳои худ бармегардем ва дар бораи хӯрандаи асосии киловаттҳо дар хона оби гарм суҳбат мекунем. агар аз крани шумо оби гарм қатра қатра резад, ин ба ҳамёни шумо зарбаи тукарата мерасонад. аввалан шумо барои ба худи обе ки беҳуда меравад пардохт мекунед. дуюм, барои нерӯе ки барои оби гарм кардани он сарф шудааст. ин хароҷоти комилан бефоида аст. аммо хабарҳои хуб ҳам ҳастанд. маълум шудааст, ки метавон то 15% нерӯи барқро сарфа кард ва барои ин ягон кори ғайриоддӣ лозим нест. танҳо кофии ҳарорати гармкунии бойлерро 5-10 дараҷа паст кунед ва ба кранҳои насадкаҳои махсус сарфкунандаи об ҳайратҳо насб намоед. тамом. чӣ гуна метавон боз ҳам сарфа кард безарар ва ба роҳатӣ, танҳо бо роҳи оқилона истифода бурдан. биёед як афсонаи маъмулро рад кунем. гӯё шустани зарфҳо бо даст сарфакортар аст. ин дигар дуруст нест. мошинаҳои муосири шустани зарфҳо синфи А 3-4 маротиба камтар об сарф мекунанд ва агар оби гарм камтар сарф шавад, пас нерӯи барқ ҳам камтар сарф мешавад. инчунин чанд одати оддӣ вале самаранок мавҷуд аст. ҳамеша мошини ҷомашӯӣ ва мошини шустани зарфҳоро пурра бор кунед, зеро мошини нимахолӣ барои гарм кардани об ҳамон қадар нерӯ сарф мекунад, ки мошини пурра, ва таъмири кранҳои шоридатро ба таъхир нагузоред. акнун аз нигоҳи васеътар назар мекунем. дар Тоҷикистон қариб тамоми нерӯи барқ дар нерӯгоҳҳои барқи обӣ истеҳсол мешавад, яъне бо истифода аз об. ва чӣ мешавад? як даври пӯшида, мо обро барои гирифтани нерӯи барқ истифода мебарем, баъд ин нерӯро барои тоза кардан ва расонидани об ба хонаҳоямон сарф мекунем. пас хулосаи асосӣ хеле содда ва фаҳмо аст. ҳар қатраи сарфшудаи об ин киловаттҳои сарфшуда мебошад. ба ибораи дигар, вақте ки мо кранро мебандем, мо киловаттҳои зиёдатиро хомӯш мекунем. ин мавод бо дастгирии молиявии Бонки рушди Осиё ва кӯмаки техникии лоиҳаи таъминоти об ва санитария дар шаҳри Душанбе таҳия шудааст.